ба иттилои Азия Плюс аз 1 июли соли 2023 маоши кормандони соҳаҳои тандурустӣ, илму маориф, ҳифзи иҷтимоӣ ва стипендияҳои донишҷӯён ва ҳаҷми нафақаи заминавӣ 20% зиёд мешавад. Дар ин бора фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 6 феврали соли 2023 ба имзо расида буд. Дар асоси фармони мазкур андозаи маоши заминавӣ барои ҳисоб намудани маоши вазифавии кормандони соҳаи тандурустӣ 20% зиёд карда шуда ба 440 сомонӣ баробар мешавад. Стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯён ва намудҳои дигари стипендия 20% зиёд мешавад. нафақаи заминавӣ 20% зиёд карда шуда ба андозаи 250 сомонӣ баробар мешавад. нафақаҳои суғуртавӣ ба андозаи сатҳи таваррумӣ 2 соли охир баробари 16% индикатсия карда мешавад. нафақаи дигари амалкунанда 20% аз меъёри нафақаи заминавӣ баробар ба 50 сомонӣ зиёд мешавад. барои баланд бардоштани ҳаҷми маошу нафақа аз ҳисоби буҷети давлатӣ маблағҳо ҷудо мешавад. то 20% зиёд шудани ҳаҷми маошу нафақа дар ҳолест ки ба ҳолати 1 январи соли 2023 андозаи миёнаи маош дар Ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 1700 сомонӣ буда, андозаи миёнаи нафақа дар ҷумҳурӣ 323 сомонӣ, андозаи миёнаи нафақаи меҳнатӣ 395 сомониро ташкил медиҳад. қаблан аз 1 марти соли 2023 маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони ҳифзи ҳуқуқ ба андозаи 25% ва дигар кормандони ин мақомот ба андозаи 20% баланд шуда буд. дар бораи баланд кардани маошу нафақа ва стипендия, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ ба Маҷлиси олии моҳи декабри соли 2022 дастур дода буданд. маоши кам дар Тоҷикистон аз мушкилиҳои асосии сокинон аст. дар баробари баланд шудани маошу нафақа, нархи маҳсулот низ дар бозорҳо ба таври автоматӣ баланд мешавад. ин аст ки сокинон афзоиши ҳаҷми маошу нафақаро индикатсияи нархҳо медонанд.